дуруд шунавандагони гиромин, охирин таҳаввулоти Тоҷикистон ва ҷаҳонро дар нашри хабарии барномаи иттилоотӣ аз студияи марказии радиои Моҷир мешунавед. Имрӯз 3 апрели 2020 сол аст. ширкати ҳавопаймоии Сомони Эйри Тоҷикистон аз шаҳрвандон дархост кардааст, ки чиптаҳои ҳавопаймоиро тавассути интернет харидорӣ накунанд. дар саҳифаи фейсбукии ширкат вобаста ба хабари мазкур чунин гуфта мешавад: ба диққати шаҳрвандоне, ки хатсайрҳои махсусро аз Москав ба самти Душанбе интизоранд, қалабоне пайдо шуданд, ки бо истифода аз вазъи ба амал омада тариқи интернет харидории чиптаҳои ҳавопайморо ба хатсайрҳои мавҷуд набуда пешниҳод мекунанд. хоҳиш менамоем, ки фирефта нашуда ҳушёриро аз даст надиҳед. ёдовар мешавем, ки тибқи дастури агентии авиатсияи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои пешгирии паҳншавии коронавирус, ширкати ҳавопаймоии Сомони Эйр парвозҳои мунтазами байналмилалиро аз Тоҷикистон ба хориҷ ва ё баръакс аз 20 марти соли ҷорӣ мутаваққиф кардааст. рӯзҳои 20, 22 ва 24 март ширкати ҳавопаймоии Сомони Эйр 3 парвози махсусро дар масири Душанбе, Москав, Душанбе барои баргардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон анҷом дода буд. ҳамчунин гуфта мешавад, ки дар сурати кушодашавии ҳарими ҳавоӣ ва имкони парвозҳо бо дигар кишварҳо, ширкат шаҳрвандонро расман огоҳ хоҳад кард. муовини сарвазири Русия Марат Хуснолин маслиҳат додааст, ки дар ҷойҳои сохтмон утоқҳои алоҳидае сохта шаванд, ки дар он ҷо муҳоҷирони корӣ тавонанд дар давраи карантин ҳам зиндагӣ кунанд ва ҳам кор. Марат Хуснолин гуфтааст, ки ӯ хостори қатъи корҳо дар сохтмонҳои Русия нест. муовини сарвазири Русия инчунин иқрор варзидааст, ки дар шароити имрӯза бисёре аз муҳоҷирон наметавонанд бинобар бастани марзҳо Русияро тарк кунанд. вай ҳамчунин имрӯз доштааст, ки ба мақомоти якчанд минтақаҳо маслиҳат додааст, ки дар назди сохтмонҳо манзилҳои истиқоматии муваққатӣ бунёд кунанд ва муҳоҷирон онҷо ҳам хоб ва ҳам кор кунанд. ёдовар мешавем, ки аз 18 март то 1 майи соли 2020 Русия сарҳади кишварашро барои ҳама хориҷиён бо мақсади пешгирии паҳншавии сирояти коронавирус бастааст. дар ин росто мақомоти Русия ба муҳоҷирон иҷозат доданд, ки бидуни тарки Русия асноди худро тамдид кунанд. шумо хабарҳои рӯзро мустақиман аз студияи марказии радиои Моҷир шунида истодаед. раиси думаи шаҳри Москав Алексей Шапошников дар пахши мустақими барномаи «Вақт» нишон хоҳад дод дар шабакаи аввали Русия иброз доштааст, ки тавассути нақлиёти шахсӣ дар Москав ҳаракат кардан танҳо ба як одам иҷозат дода мешавад. ба гуфтаи раиси думаи шаҳри Москав, агар дар нақлиёти шахсӣ зиёда аз як нафар ҳузур дошта бошанд, ин вайрон кардани қарори шаҳрдории Москав ба ҳисоб меравад, ки тибқи он бояд шаҳрвандон дар масофаи 1.5 метр аз ҳамдигар дур бошанд. дар сурати вайрон кардани ин муқаррарот шаҳрвандон ҷарима хоҳанд шуд. ин маҳдудият танҳо ба хадамоти мусофиркашӣ шаҳрӣ ва таксиҳо татбиқ намегардад. ҳамзамон Алексей Шапошников илова намудааст, ки агар дар нақлиёти шахсӣ 2 ва ё зиёда нафарон ҳузур дошта бошанд ва онҳо аъзои як оила бошанд, пас онҳо бояд ҳатман шиносномаҳои худро ҳамроҳ гиранд ва исбот кунанд, ки аъзои як оила ҳастанд. дар ин сурат ҷарима нисбат ба онҳо татбиқ намегардад. қаблан шаҳрдории Москав Сергей Собянин ҷаримаро барои вайрон кардани ҳолати худнигоҳдорӣ дар хона тасдиқ кард, ки тибқи санади мазкур барои вайронкунандагони ин талабот дар Москав ҷарима то 4000 рубл пешбинӣ шудааст. қоида вайронкунии мазкур агар такрор ёбад, маблағи ҷарима 5000 рублро ташкил медиҳад. вазирони корҳои хориҷии Тоҷикистон ва Украина гуфтагӯи телефонӣ намуда зарурати барқарор кардани иртиботи ҳавоӣ миёни кишварҳоро қайд доштанд. Киев ва Душанбе ба мувофиқа расиданд, ки ба барқарор кардани иртиботи мустақими ҳавоӣ миёни кишварҳо шурӯъ кунанд. хабар медиҳад хадамоти матбуотии вазорати корҳои хориҷии Украина. дар хабар гуфта мешавад, ки Дмитрий Кулеба вазири корҳои хориҷии Украина инчунин қайд кардааст, ки Украина то ҳол манфиати иштироки минбаъдаи корҳояшро дар бунёди иншооти
гидроэнергетикӣ дар тоҷикистон нигоҳ медорад. ғайр аз он ҷониб Украина ба ҳамкорӣ бо тоҷикистон дар соҳаҳои саноат, кишоварзӣ, нақлиёт ва дигар соҳаҳо ҳавасманд аст. ёдовар мешавем ки 7 марти соли 2008 ҳар ду кишвар барои ҳамлу нақли ҳавоӣ миёни давлатҳо созишнома ба имзо расонида буданд. Он то моҳи феврали соли 2013 эътибор дошт ва баъдан тарафҳо ҳаракати ҳавоиро қатъ карданд. қобили зикр аст ки суҳбат дар бораи барқарор кардани парвозҳо миёни тоҷикистон ва Украина қобили қабул буда, зеро ин барои рушди мутаассили ҳамкориҳои дуҷониба зарур шумурда мешавад. идомаи хабарҳои рӯзро мустақиман мешунавед. баргузории нахустин ҷашнвораи байналмилалии кинофестивали душанбе бо сабаби коронавирус мавқуф гузошта шуд. чорабинии мазкур бояд дар моҳи апрели соли равон баргузор мешуд, аммо бо сабаби пандемия аз коронавирус кумитаи тадорукот баргузории ҷашнвораи кинофестивали душанберо то барқарор шудани вазъ ва равобити заминӣ ва ҳавоӣ байни давлатҳо ба таъхир андохтааст. масъулони кумитаи тадорукот таъкид карданд ки рӯйхати ширкаткунандагон ва барномаи муфассал ҳангоми муайян кардани санаи нави ҷашнвораи синемо эълон хоҳад шуд. гуфта мешавад ки барои иштирок дар ҷашнвораи байналмилалии кинофестивали душанбе 85 дархост аз 30 кишвари дунё қабул карда шудааст. қобили зикр аст ки ин чорабинӣ одатан ҳар 2 сол дар шанбеи 3 моҳи апрел баргузор мешавад ки ба рӯзи пойтахти тоҷикистон бахшида шудааст. созмондиҳандагони ин ҷашнвора мақомоти шаҳри душанбе ва муассисаи давлатии тоҷикфилм мебошанд. дар ин кинофестивали байналмилалӣ намояндагон аз кишварҳои узви иттиҳодии давлатҳои мустақил ва созмони ҳамкории шанхай низ иштирок хоҳанд кард. дар қазоқистон 28 табибе ки ба табобати беморони гирифтор ба коронавирус машғул буданд, худ ба ин вируси хатарнок гирифтор шуданд. дар ин бора зимни нишаст бо хабарнигорон вазири тандурустии қазоқистон Элжан Бертанов хабар додааст. ҳамзамон 15 ҳолати сироятёбӣ аз коронавирус дар шаҳри Нурсултон, 8 ҳолат дар шаҳри Алмато, 3 ҳолати дигар дар вилояти Карағанда ва 1 ҳолати дигар дар вилоятҳои Қизилорда ва Атирау ба қайд гирифта шудааст. барои ҳар як ҳодисаи гирифторӣ ба коронавирус таҳқиқоти эпидемиологӣ гузаронида мешавад. кор дар беморхонаҳои сироятӣ бо хатари баланд алоқаманд аст. ҳоло ҳукумати тоҷикистон, ҳукумати қазоқистон тамоми чораҳои имконпазирро барои муҳофизати кормандони соҳаитӣ ба сироят андешида шуда истодааст, гуфтааст вазири тандурустии қазоқистон Элжан Бертанов. қобили зикр аст ки то имрӯз дар қазоқистон 460 сирояти вируси нави COVID-19 ба қайд гирифта шудааст ки аксари ҳолатҳои гирифторӣ ба шаҳри Нурсултон ва Алмато рост меояд. мувофиқи маълумоти донишгоҳи ҷон хопсон ки омори COVID-19-ро нигоҳ медорад, дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико шумораи фавтидагон бо сирояти коронавирус 6095 нафарро ташкил додааст. дар як рӯзи охир дар Амрико беш аз 25 нафар фавтидааст. дар маҷмӯъ шумораи ҳодисаҳои тасдиқшудаи сироятшавӣ ба вируси COVID-19 дар Амрико ба 245373 нафар расидааст. дар як рӯзи охир гирифторони ин эпидемия 500 нафарро дар Амрико ташкил додааст. шумораи аз ҳама зиёди фавти беморони гирифтори коронавирус дар айолоти Нью-Йорк ба қайд гирифта шудааст ки 2538 ҳолатро дар бар мегирад. ҳамагӣ дар ҷаҳон 1,16793 сирояти вируси COVID-19 ба қайд гирифта шудааст ки 53245 нафар ба ҳалокат расида, тақрибан 210,000 нафари дигар шифо ёфтанд, менависад South China Morning Post ки омори худро оид ба коронавирус пеш мебарад. дар Канада 11283 сироят ва 173 фавт, дар Италия 115243 ҳолати сироятшавӣ ва 13915 фавт ва дар Испания 112065 ҳолати сироятёбӣ ва 10348 фавти беморони гирифторшуда ба коронавирус ба қайд гирифта шудааст.
дар сартосари чин бошад. Дар тӯли 24 соати охир 31 ҳолати нави сирояти коронавирус ба қайд гирифта шудааст. Дар музофоти ҳубе ки маркази эпидемияи паҳншавии ин беморӣ ба ҳисоб меравад, дар як рӯз 4 нафар аз сирояти коронавирус фавтиданд. аз оғози моҳи декабр дар чин 3322 нафар аз коронавирус ба ҳалокат расиданд. шумораи умумии гирифторони ин эпидемия дар чин ба 81620 нафар расидааст ки 870 нафари онҳо аз хориҷ вориди чин гардиданд. шумо пахши мустақими барномаи иттилоотии хабарро рӯи мавҷи радиои муҷир шунидед. барномаҳои дигари мо идома доранд. боро ҳамроҳӣ кунед. саломат бошед.